бахшида ба 30 солагии рӯзи қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар толори коғи фарҳанги шаҳри Ҳисор чорабинии пуршукӯҳи тантанавӣ баргузор гардид. Зимни суханронӣ нотиқон иброз доштанд, ки қабули Конститутсия дар таърихи навини халқи тоҷик аз рӯйдодҳои муҳиму сарнавиштсози миллат маҳсуб ёфта, дар он тамоми самтҳои ҳуқуқии дохилию хориҷии давлат мухтасаран дарҷ гардидааст ва сохти давлатдорӣ, низоми ҳаёти ҷомеаи шаҳрвандиро дар Тоҷикистони соҳибистиқлол, ки соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона мебошад, муайян кардааст. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро инъикоскунандаи воқеияти даврони истиқлолу озодии ватан, рушди давлат ва пешрафти миллати тамаддунсози тоҷик арзёбӣ кардаанд. Бо қабули Конститутсия дар инкишофи давлатдории Тоҷикистон марҳалаи нави таърихӣ оғоз гардид ва он моро ба дигаргуниҳои азими сиёсиву ҳуқуқӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва созандагиву бунёдкорӣ роҳнамоӣ кард. Дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон эътирофу эҳтироми арзишҳои миллӣ, расму оинҳо дар раванди ҷаҳонишавӣ омили воқеии пойдорӣ ва таҳкими истиқлолият арзёбӣ шудааст. Дар ҷомеаи суннатӣ, ки асрҳо боз бо анъанаҳои вижа шакл гирифтааст, таъмини низоми одилона ва устувор дар пояи меъёрҳои ҳуқуқӣ татбиқ мешаванд ва маҳз чунин низомро Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади асосӣ бо шинохт ва риояи меъёрҳои байналмилалӣ рисолати воқеии худ қарор додааст. Қонунҳои миллии кишвар дар заминаи ҳамин санади ҳуқуқӣ ба тавсиб расидааст, ки назираш дар қонунгузориҳои дигар кишварҳои олам кам ба назар мерасад. Дар идомаи чорабинӣ дар фазои тантанавӣ як қатор кормандони соҳаҳои гуногун ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ барои иҷрои рисолати касбӣ ва ба муносибати 30 солагии рӯзи қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор сарфароз гардонида шуданд. Дар қисмати фарҳангии чорабинии ҷашнӣ барномаи ҷолиби консертӣ пешкаши аҳли Толор гардонида шуд.